тоҷикистон барои фарзандони шаҳрвандони ин кишвар ки шиносномаҳои кишварҳои хориҷиро доранд имтиёз ҷорӣ кард. шаҳрвандони хориҷӣ то 25 сола ки аз рӯзи таваллуд шаҳрвандии дигар давлатро ба даст оварда, вале падару модари онҳо шаҳрвандони тоҷикистон мебошанд, бо раводиди вижаи нави XCC метавонанд визаи 3 сола ин кишварро ба даст оваранд. барои дарёфти чунин визаи имтиёзнок фарзандони хориҷии шаҳрвандони тоҷикистон бояд шаҳодатномаи таваллуд ва нусхаи шиносномаи волидайнашонро пешниҳод кунанд. чунин тасмим бар асоси тағйиру иловаҳо ба қарори ҳукумат дар бораи қоидаҳои ба расмият дарурӣ додани раводид ва раводиди электронии ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд гирифта шудааст. матни ин қарор рӯзи 17 март дар вебсайти вазорати умури хориҷии тоҷикистон нашр гардид. дар идомаи ин хабар вазорат гуфт ки шаҳрвандони 36 кишвари дигар ҳам акнун метавонанд аз рӯи тартиби содашуда визаи тоҷикистонро дарёфт кунанд. шумори умумии кишварҳое ки шаҳрвандонаш метавонанд аз роҳи сода соҳиби визаи тоҷикистон шаванд 112 ададро ташкил дод. дар миёни кишварҳои тоза иловашуда кишварҳои аврупоӣ мисли Албания, Сербия, Черногория, Македония ва давлатҳои хориҷаи дур назири ҷумҳурии Доминикан, ҷазираҳои Сейшел, Шри-Ланка, Ямайка ва дигарҳо номбар мешаванд. хоҳишмандони сафар ба Тоҷикистон метавонанд аз рӯи гирифтани визаи электронӣ ва бидуни муроҷиат ба сафоратхонаи Тоҷикистон ба ин кишвар ҳадди аққал ба муддати 45 рӯз сафар кунанд.